салом алейкум бародаро, дӯстон ва подписчикои канали Қурбону хуш омадед ба канали мо. Бародарои азиз, ин ҳафта мо ба мошинбозори Душанбе рафтем ки якчанд мошинҳоро ба навор гирифтагем ки бисёре аз бародаро хоҳиш карда буданд, хоҳишатон иҷро мегардад. Видеоро то охира тамошо кунед, дар канал обуна шавед ва лайк монданро фаромӯш накунед. Салом алейкум бародаро, бисёре бародаро приора гуфтагӣ буданд. Хоб ина бачурак приора гуфтагем ки солиш 2012 май. Хоб ози ма состояние мошина хишро ба навор мегирам бародаро. Бо яка гузарем. Бохтон пуротар бачо. Мефаҳмед. Хоб ина қафош як мегирам. Мошине ки номер надора ба фирм. Хоб ина состояниш бензини холия бародаро. Оз ма салоншам мегирам. Кам дар шавӣ кардам. Кам як салоншан як ам чош бия. Ам пробегш нам 22000 ам. Ина бародаро ха як салони мошинам бинен. Ман салони қафошам. Баъд ҳуҷҷат дора кам? 6 моҳ дига монда. 6 моҳ дига ҳуҷҷат дора. Бензини холия. 16 як гафт. Хоб чанд сумш мегӯяд ка? 30 така бо савдо мешавад. 30 та. Номеро телефон чанда ка? 174 84. Хай ма ҳамин номероро мемонам дар болои видео, занг мезанам, бо хайшон чақчақ мекунем. Хоб ина бародаро ҳамин салони қафурам як бигирем. Хоб бародаро хай ҳамин номероя камай занг мезанем хитон бо қатиш ҳам суҳбат мешин, албатта ки бо арзон мекунам. Салом алейкум бародаро, касоне ки BMW тройка гуфта буданд, як аз вагониша бародаро ёфтем, хостем ба шумо ба навор бигирам ки бисёре аз бародаро дар комментариҳо навиштагианд ки BMW тройкаро бигирем. О бачаҳо ина вагониша ёфтагем, ози ма хишро ба навор мегирам. Хай ягон проблема надора бародаро. Ози ма состояниша мегирам, номерошон хай вагониёра транзитан. Як салоншани мегирам. Ина салониш бачо. Ина пробегиш бошад. Хоб ина бародаро бобинед хитон хишро бензини холия. Солиш 2000. Чанд сум гуфти якайра? 43 та. бо савдо мешавад. Баъд ҳуҷҷат дорад як сола як 4 моҳ хай бародаро ҳуҷҷаташ мондагиай. ози ман номеро якама мемонам, бохтон занг мезанем, қатиш ҳам суҳбат мешен. мотори ҳамё чанд бошад? 1.8 номеро телефону чанда яка? 919 58 88 88 48 хай бародаро ина бенгои ки бисёри бародаро хоҳиш карда буданд, занг мезанем хитон бо хати якам бо пурратар ба шумо маълумот мета. хай албатта бо ягон сумуша мегзара, бо савдо мекуна. Саломат бошед бародаро. Касоне ки Toyota Corolla гуфта буданд, ина бародаро Toyota Corolla 1. хоб оз ма состояние мошина хишро ба навор мегирам. бачаҳо бинен видеоро то охира. хоб ина як айпешиш мегирам. баъд хоб ина бародаро айбар ягон ҷои задагиё ки пусидагӣ ҳам надора бародаро. номерошам 938 88. хоб боз як салон шама мегирам. хоб ина салон бачо ҳамаи телевизор дагӣ ҳамаш хӯб дагиай. хоб як салон қафошам мегирам. хоб ина бародаро салони қафо ҳама ягон ҷои задагиё ки пусидагиам надора. ҳамин мотори ҳам чанд бошад ка? 1.8 шаҳр бензин бошад, бензин холия. Бензини холи ҳам. хоб ина бародаро хай бензини холия. баъд ҳуҷҷат дора ка? як сола қай таъмировка ҳамаша? хай бародаро як сола қатъи ҳуҷҷатош ҳама таъмировкаш қатъиай. солиш 2006 мая ка? Солиш 2006 май. чанд сум ка? 65000 мега бародаро. хай бо занг мезанем хитон қатиш бо савдо мекунем. оз ман номеро якама
мемонам. Номеро табгу акам оне. Хай ҳаминҷа запис мешавад. Хай ман мемонамш бо занг мезанам ака хайшон чақчақ мекунӣ бо савдош мекунӣ. Майли ака саломат бош. Алейкум бародаро, касоне ки тико гуфта будам бародаро. Хай ҳозир ман як тико ёфтум, як шуба навор мегирам бародаро. Бохтон бинен состояниеша. Хоб и ҳамин краска заводскоиш бошад ё шидаги ака? Не, краска шидаги. Шидаги, ҳа? Хоб номерош навай ха, номерош ҳам навай бародаро. Хоб боз ман як саломшан мегирам. Хоб ина бачаҳо саломаш. Хоб правегиш ай 341 000 ай. Хоб бо ин ахтон бинен хушо бародаро. Хоб ина салонаш. Хоб салони қафошам як бирем бародаро, чихоло кашидаги. Кадом сол гуфти акайда? 96 ан, як моторшам бинем. Мотор ҳамё чанд бошон ака? Намедонам ягу. Яга. Хоб баъд чанд сом ай яка? Хай бо арзонаша. Не я нархи ман шабу ки хай бо бачо занг мезанам. Хайшон чанд? Ҳа? 7 тай бародаро, номеро акам ман мемонам, занг мезанем. Бохтон қатиш ҳамсӯҳбат мешен. Албатта хай барои бачаҳои ғариб арзон мекунам бо. Номеро телефони чанде ака? 917 30 41 06. хай на бародаро ҳамин номеро акамай занг мезанем хитон бо хушрӯ қатиш чақчақ мекунем. Саломат бошед. Хоб салом алейкум бародаро, касоне ки 06 гуфтагӣ буданд соли 66 май. Хоб неки состоянии беҳтарин нисбат ба дигаро хеле фарқ мекунад. Штраф, камера, ягон чиз надорам. Ҳама саътҳои Хоб як саломшан мегирем ака. Хоб ина бачаҳо салом қафо мерседес задагӣ. чихоло ҳама кашидаги ҳама. Пробегиш чанд боша ин ҳами ая? 121. Хоб бензини ходиш гуфтӣ ака? Хоб як қафошан мегирем. ина бачаҳо багаж ҳама 4 баллон навай. мотори ҳамё чанд бошон ака? Ҳама заводскои хича. заводскои документ чӣ бад ака? Документош ака тамом. тамом шидаги документош. Хоб расходиш чӣ хел боша ака? Мегарди а? Хоб ҷои пулгириша чанд гуфти ака? Ҷои пулгирӣ 6 сомон. Номеро чанде ака? 900 11 77 32. хай бародарон ҳамин номеро акамай занг мезанем хитон бо қатиш ҳамсӯҳбат мешен. бародари азиз як опелои мерива ёфтем ки бисёре аз бародаро хоҳиш карда буданд. боз ман састани мошина хушрӯ ба навор мегирам бачаҳо бинем бохтом. тарафҳои мошин краска бародаро заводскои ягон ҷои чиzaги надорам. номерош ҳам наоз ма бояд салонша мегирам бачаҳо. ина салонаш. хоб салон чихоло кашдаги идараи бародаро. ина салони хашоб. И бензини холи ака? Бензини хуб мотор чанд бошад? 1.6 намеён? 1.6 инжектори солиш 2004. баъд чанд сумиш мегӯян акера? чанд сумай? 35? 35 та. баъд ҳуҷҷат дора ака? 1 сола ҳуҷҷат. 1 сола ҳуҷҷат. номерои телефон табгу акамоне? номерои телефон 988 1044. ҳай ҳаминҷа запис мегирам. ман болои видео дабо мемонамаш. ҳай бо занг мезанад та хайчон чақчақ кар. саломат бош. хоб бародароне ки матиз гуфта буданд. хоб ина бародар як состояние хубтарша ёфтам. хостам ба шумо ба навор бигирам. солаш 2000 май бародаро. ягон ҷои задагиё ки пусидаги ҳам надора. хадавоиш нав кадаги мегакам. 4 баллон нав. газ бензин 1 сола ҳуҷҷат дошта. хай ма бо як ҳафтошак бачаҳо як қафо бинем. номерошам навай роз ма салоншам мегирам. чам муқаддар дастход надора. хай мегакам моторошон яги ягам. оз ма
بله اینجا شروع شد. خب اینا بچه ها سالانش. خب نه سالان کافه. خب اینا بعد چند سومه بیا که؟ چند سومه؟ 16 تا. نمره تلفن چند دکه؟ 911 07 64 66 خیلی برادران همین نمره رقمه میتونه زنگ بزنه خطیش هم صحبت چین البته با ارزان میکنم.